салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳар яктаи шумо созен хубен. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам. дар салом акаҷон, ҳамин сони сафед чӣ маъно дорад? сони ду ҷош доғ задагӣ. илтимос ҷавоб битен. кафан яъне сони сафед. кафан дар хоб даст ба зино задан аст. худро дар кафан хоб дидан нишонаи наздик будани рӯзи марг аст. нафаре ки худро дар кафан бо сару пои луч хоб мебинад, ба гуноҳ даст мезанад ва пушаймон мегардад. ассалому алейкум, ман зани ҳомиладорам, лек фарзанд надорам. дар хобам духтарча дидам ва шир додам. ин чӣ таъбире дорад? ва алайкум салом хоҳари азиз. зани шавҳардор хоб бинад ки ширашро истеъмол мекунад, соҳиби некию неъмат мегардад. нафаре ки дар хоб шири худро истеъмол мекунад, нишонаи хиёнат ва хоинӣ аст. зан дар хобаш аз пистони бешир ба нафаре кӯшиш шир додан докунад, ин нафар аз неъматҳо бенасиб мемонад. қаймоқи рӯи ширро дар хоб истеъмол кардан нишонаи фоида ба даст оварданро дорад. баъзеҳо чунин хобро бехосиятӣ низ мешуморанд. шири ҳайвоноти хонагиро хоб дидан ё дар хоб нӯшидан нишонаи аз шахси сарватманде пули ҳалол ба даст оварданро дорад. нӯшидани шири мор дар хоб аз амалҳои нек дарак медиҳад. шири шутурро хоб дидан маънои ба корҳои кишту кор машғул шуданро дорад. нӯшидани шири шутур нишонаи издивоҷ бо духтари худотарсро дорад. шири моддашерро нӯшидан маънои ба душманон ғолиб омадан аст. ҳамзамон хоб дидану дар хоб нӯшидани шири ҳайвоноти ваҳшӣ маънои дар дин устувор будани шахси хобдидаро таҷассум мекунад. ба ҳамин видеои имрӯза ба анҷом мераса. агар хоби комита ки таъбир накарда бошем, як бор, ду бор, се бор бинависем ки баъзе комментариҳоро ютуб спам роӣ мекунам, мо дидан наметонем. худованд ёру мададгори ҳар яки мо шумо бошад.